касбро интихоб кунем ё ин ки шуғли дӯстдошта. ҳамон касба интихоб кунед, ҳамон касбе ки шумо ба таланти худододагӣ ҳамон соҳа ба ҳаст ба ҳава инкишоф дода рафтан гиред. чиба ки табиати шумо ба набошад дилбазан мешед, табиати шумо ба набошад рӯҳафтода мешед. агар вай чи табиати шумо бошад, шумо дастгирӣ мекунад, хеле пеш меред. ҳамватанои азизу гиромӣ, ҳамаотун ба анкета додаги ҳастанд, дуруст? ҳаст пешатон ба анкета? шумо бояд ин анкета ҳозир пур карда тиед. илтимос, чиба? ҳамин анкетаga пур накунед, мо намедонем ки дар ҳақиқат мо правилнара кор карданем ё нодуруст кор кардаем. вай анкета мо ба ёрдам мекунад. ман мехоҳам ки ҳамон анкета ки пур кардед, ҳамаи шумо ҳамон анкета пур карда, албатта дархостои худатонам хуш кунед онҷоба. мо мехоҳем ки сифати кора мо фаҳмем, мо мефаҳмем ки чӣ хел бо ин барнома бақувват кунем. ин барнома бақувват шунаш дар ки бисёртар халқи мо омӯзад ин чизро, бисёртар биёд мардуми мо барои ин барнома бисёртар ба пеш равад. бо як чиз дигаш, баъд дар таги ҳамон анкето нависед ки кадом шахсиятҳоро мехоҳед ки ман дар барнома даъват кунам. خب ما همین روزا شخصیتی که دعوت کردم که راحت کردم راست دیگه از صحبتتون راحت کردم باور کنید باور کنید وای دفعه ما میگه بیاد وقتی که چقور دقت میکنی این بیاد یاردم میکند برای چی من شخصای موفق دعوت میکنم بچه‌ها با مقصد اونه که من مثلا مکتبی میونم با ما خوندیم تمام کلاسیکا ما خوندیم بزرگا خوندیم رودکی فردوسی عمر خیام همونا فقط ما محصولات همونا خوندیم نه که ما با یگون کس نگفت که چی خیل زندگی برد یا که چی کار کرد کدوم کار ابوالای خودش فردوسی کرد که همین خیل شد اگر من خواهم ابوعلی ابن سینا شم چی کار کنم همونا نشون نمیتادیش که ما محصولاتش میخونیم نه که چی راه گذشت چی خیل همون آدم میخیل شد کنفوتسیا چی خیل میخیل شد مثال گویم همین بزرگای دنیا الخوارزمی چی به همین خیل شد همین هیچ جایی هیچ کی بد نمیگفت مسئله انمی چشمه امید ساختگی ما همین که شما بینید که همونا چی کدوم زینپای قطعی برآمدن چقدر خودشون تربیت کردن که همین خیل شدن خوب و تیار کرده تید ما با مالش رحمت کلون واه ما با 8 منوت دیگه وقت مونده است ما اسپید کردم 5 ساعتی 5 سر کرده بودیم ای توبه کردم اینقدر تیز وقت میرد السلام علیکم استاد امیدوارم که خوب هستید بنا دیدنت خوبم رحمت کلون استعداد خداداد را چی گونه یابم کتاب من یابید و как найти свою сильную сторону. همون کتاب من به حد بسیار گفتگیم در این باره مایلش همون کتاب یابید خوانید استعداد خداداد یافتن آسان یک نشان داده همین است که یک نشان داشت شما همون سمت با چی خیلی که نکنید تیاگ دارید тяга дорам мефора шумо ба ҳамон самба ба легко получается у вас ҳамон чиз осон меша шумо баъзе одама бинед суҳбат кардан вай ба осонай баъзе одама нигоҳ кунед ҳисоб китоб осонай баъзе одама бинед архитектурни мишление дорад ё баъзе одама бинед ҳамин доимо шиста ҳамин соат рост мекунад телефон рост мекунад ҳавай кас баш мумкин ки муаллима не ки ҳамин ба тяга дорад ин мазмуни он дорад ки ҳамон ба ҳавасаш аст як нишонаш ҳамин дар асри 21 кадом бизнесе пешниҳод мекунед дар асри 21 як гала бизнесҳо пешниҳод мекунам IT система ин беҳтарин чи образовательная система ин бизнесҳои беҳтарин аст ки аз нефта мегузарад система мана энергетика зеленая энергетика коркарди натуральная продукция ино ҳамаш туризм ҳамино бизнес соҳаи саломатӣ ҳамин соҳаи саломатӣ особенно профилактика одамо дига касал шудан намехоҳад одамо мехоҳад ки саломатияша сохранить кунад нигоҳ дорад барои ҳамон доимо профилактика карда меистад доимо барои ҳамин анамин соҳаҳо ин соҳаҳои оянда ҳастанд фитнес саломатӣ здоровье и так далее 5 то 10 ҳазор доллар қатъи чӣ гуна бизнес кунам маслиҳати ман бо камтар дига ҷамъ кун бачам 5 ҳазор 10 ҳазор ҷамъ кардан тоисти ку ақаллан 20 ҳазор 30 ҳазор кун ки як бизнеси саттар кунӣ ки ҳамин пула нест нашад ҳозир 5 ҳазор 10 ҳазор қатъи фақат перепродажа кардан мумкин торговля перепродажа камакак бора мегирӣ мефурӯшӣ камакак бора мегирӣ мефурӯшӣ ё ки ягон 5 ҳазор ё 10 ҳазор қатъи ягон ҳунари худат бошаду машҳур бошӣ камакак майдаҳак аренда гирифта ё ки интернет қатъи ҳамон 5 ҳазор 7 ҳазорро истифода бурда маркетинг карда услугата фурӯхтан метоӣ дига чиз дига кардан намешад бачам
салом устоди азиз, ман ҳам донишҷӯ ва ҳам соҳибкор. Ман дар сайти савдо, дар самти савдо шогирдҳо дорам. Вақте ки ман рӯзҳои истироҳат ё рӯзҳои оддӣ ба кор меравам, аз 2000 то 4000 савдо мекунам. Аммо шогирдони доим савдои кам мекунанд. обши фаҳмидам. аз сабаби он ки хуб фаҳмидам. То есть ман ҳам инҷо гуфтагӣ ҳастанд ки устози ман ҳам донишҷӯ ва ҳам соҳибкор. То есть вақте ки ино дарс мемеранд, донишҷӯ ки ҳастанд, савдо кам, рӯзҳои вихандаи худашон ки местанд, савдо зиёд. Сабабаш да чист? Кадроту намедонанд, мутахассис нестанд. ҳамон якум проблеми кадроту ҳаст ки ҳамон вая намедонанд, худи ҳамон масола именно продукси шумо намедонанд. ман як вақт худам анализ гурзондам ки бинам ки ҳамин кадрои ман продукси манам мефаҳманд, менеме анализ карда баромага беҳтарин фурӯшандаи мо, ако мо 170 чанд намуд бор доштем, ҳамагӣ 12 намуди аромата медонаду халос. аммо 170 чанд аромат дорем. ба вақте ки ҳамин кадр намедонанд маҳсулоти шумо, ҳар боре шумо мегӯ хадавой товар нест, хадавой товар нест. чиба хадавой товар нест? савдо чиба нест? хадавой товар нест. чиба? ҳамон боре хадавой тамом шуд. ҳамин фурӯшанда фақат он боре ки худаш маъқул аст, ҳавая пешниҳод мекунад, дигараш пешниҳод намекунад. барои ҳамон салом алейкум, сухафрукти савдо мекунам. ман барои дуюм магазин кушодан чӣ хел инвестор ёбам? ба ҳамин корро чӣ хел пеш барам? аввал ҳамон якум точкае ки доред, ҳавая ҳамаша омӯзед, ассортименти бора омӯзед, кадра тайёр кунед. пеш аз оне ки як кас пул гирам мегӯед, инвестор кадра тайёр кунед, баъд расчёташа нависеду ҳамин ягон одаме ки мехоҳад ки дополнительный пассивный доход дошта бошад, ҳамон одама ёбед. 5000 10000 пул дорад, не ки вақт надорад ки бизнес кунад. баъд пешаш мебиёд, мегӯяд ки гӯш кун, 10000 20000 пул дошта бошӣ, ага ман ҳамин хел якта точка дорам. агар точкаи дуюм ба ту инвестиция кунӣ, як қисми прибили ту, як қисмашини ман, не ки пеш аз оне ки инвестиция мекунӣ, ту биё ҳамин да паҳлӯи ман 2-3 рӯз исто, як ҳафта исто, ту бин савдоя, ту бин кори мана, мана ин дафтари ман, мана ин отчёти ман. шумо бояд ки шаффоф кор кардана ёд гиред. бизнес ба дурӯғ гуфтед баракат нест, кор пеш намерад. шумо бояд тоза кор бошед, оли кор бошед. биё хабатам ба исто. вақте ки вай одама овардед, як ҳафта 10 рӯз мондед, биёд бинад хатарнокии ин бизнеса вай бояд фаҳмад, мушкили ин бизнеса вай бояд донад. мушкилиш ҳаме ки мумкин ки баъзан вақт бизнес муфлис мешавад, банкрот, баъзе вақт савдо ҳаст, баъзе вақт нест. вақте ки шумо мебиёреду қабатума мешунед, вай худаш аз дарун ҳаме камбудияи бизнеса мебинаду, баъд розӣ шуда шумо ба пул метиҳад, бизнес пеш мерад. не агар ки шумо ин кора накунед, значит шумо чӣ кор мекунед? баъзе бачаҳо чӣ кор мекунад? беҳад таърифи бисёр мекунад, ваъди хом метиҳад. камбудиҳои бизнеса намегӯд, фақат хубиҳои бизнеса мегӯд. вай калли сари ҳамон майни сари ҳамон одам ба ҷанната мекашад. вай бизнес ҷаннат нест, баъзан дӯзах ҳам ҳаст. ҳамин хел не? кадомат бизнес дорӣ дастата барро? кадом бизнес? ман ҳозир рости гапа гуфтам ё дурӯғ гуфтам? ягон бизнес ҳамту намешавад. ин гап дурӯғ аст. касе ки мегӯяд ки ҳай пуламон сразу бизнес даромад мебиёд, ин гап дурӯғ аст. вай ба бовар накун. пули бедарду меён нест. барои ҳамон шумо бояд ки ҳалолкор бошед, даъват кунед, биёд аз дарун бинад, ҳаме мушкилии бизнеса фаҳмад, камбудиша бинад, гӯяд ки ман ҳамин хел камбудиҳо дорад, ман ҳамин хел чизҳо дорад, не ки ман ҳамин хел ҳунар дорам, хабатам басто ҳунарама омӯз, розӣ бошӣ пулата те, розӣ набошӣ нате. розӣ нашавад, бо уговорид накунед, илтимос накунед бо. чиба ки вай проблема мешавад. шумо лучше давом диҳед, дигараша ёбед. салом устод, ман мехостам ҷавоби ин саволро аз як миллионер шунавам. шумо тасаввур кунед ки ба ғайр аз 10,000 сомони дигар ягон чиз надоред. чӣ кор мекардед? яъне кадом бизнесро интихоб мекардед? қандата зам бачам. ҳамин 10,000 сомони мебурдаму дарс мехондам. именно илм дар бораи бизнес мегирифтам. дар муддате ки ҳамон илм дар бораи бизнес мегирам, ҳамиқа калиман ба идеяҳо пайдо мешуд, стратегия пайдо мешуд. даруни ҳамон группае ки ҳамон ҷиба ҳаст, ҳаме ҳавай бизнес дорад. якти ҳавай хати партнёр шуда мерам. фаҳмиде?
Ҳамин 10,000 хате я покупал бы свое будущее. Просто купил бы его. Ин беҳада на ягон кор дигар чебаки вай 10,000 хати илм набоша куши банкрот меам 10,000 нес мекуни бад на илм аст на пулай. А илм гум намешад. Илм қати ту гарантированно мемонад. А бизнес несту гарантия вай пеш мерад намерад 10,000 бар. Салом оилам негатив ҳаст. Мехоҳам фаҳмидам. Оилам негатив ҳаст, мехоҳам нетворк кор кунам. Маро барои ҳеҷ чиз намегузоранд ки пешрафт кунам. Бояд чӣ кор кунам? Мен оилатон барои негатив нестанд. Просто оилатон ҳамин вайба, ҳамин соҳая нафаҳмидананд, ҳамин соҳая нетворкинга нафаҳмидананд. Сабабаш чист ки соҳаи нетворкинга намефаҳманд? Чунки бисёр одамо ҳамин соҳаба шикаст хӯрд. аз сабаби ки одамо шикаст хӯрд як қисми одамо ё ки ҳамин результат намекунанд, баъд гумон мекунанд ки худи бизнес чизи ганда бошад. ҳамин ман ҳамин солҳои пештатар ҳамин традитсиони бизнеса мардум ҳамин хел фикр мекард ки бизнес накун ки банкрот мешӣ. ҳозир фаҳмиши мардум дигар шуд. Дидананд ки одаме ки бизнес мекунанд зиндагӣ хуб дорад, шароити хуб дорад. Барои ҳамин сетивои маркетингам бачаҳо беҳад бизнеси хубай, бизнеси хубай. Барои сетивои маркетинг ин бизнесе ки барое ки агар сармои калон надошта бошед, сетивои маркетинг шумо ба круто ёрдам мекунад. Вақт доред, не ки сармоя надоред. Сетивои маркетинг беҳад шумо ба ёрдам мекунад. Шумо гапи ҳамаи гӯш накунед. Баъзе одам мекунад сетивои маркетинг ҳаром, исон гапи вай гӯш накунед. Ман гарантия метиҳам. Сетивои маркетинг ҳамин чи хеле ки традитсиони бизнес ҳалолу ҳаром дорад, мисол арақфурӯши ҳаром, мисол чизи вай ҳаром, маҳсулоти ҳаром. ҳамин сетивои маркетингам агар ки маҳсулоташ набошад, вай финансовая пирамида медорад, вай ҳаром. Фақат даромади шумо ин одама банд, ин одама даъват кун, вай одама даъват кун, пул кор мекунад, вай ҳаром. Маҳсулот надошта бошад, вай гарантированно ҳаром. Дуюмиш чи ки ҳамон маҳсулоташ ба даронаш ба мумкин ки продуксия ҳавай ба ягон чизи ганда хуш бошад, инам ҳаром. Не ки худ модели продажа, модели бизнес, ин нормальный бизнес. ин гапоя гӯш накунед. Одамое ки намефаҳманд, намедонад, шумо ба ҳар чи гуфтан мегирад. ҳамон одаме ки худаш илм надорад, ба шумо ба ҳамин гуфтан мегирад, шумо ҳамин мардуми як аҷоиб аст. Худаш намехонад, худаш аз дарон намековад. Гумон мекунад ки ҳамон гуфтагӣ ҳамон одам дуруст. Бо гуфтагӣ ина мебарад, вайба гуфт, вайба. Ба мегӯяд ки ҳа, ту вообще запутаться мекунӣ. Дар кората гирифта хон мефаҳмӣ ки ҳамин хелай. Ассалому алайкум устод, ширкат дорам дар соҳаи хӯрокворӣ. Сармоя кардам, аммо бо сабабҳои гуногун муфлис шудам. Айни ҳол ягон кор кардан намехоҳам. Илтимос маслиҳат диҳед. Аз сари нафс сар кун. нигоҳ кунед, магазин кушодиян, банкрот шудиян. Маслиҳати ман 10 борам банкрот шавӣ, 11 бор сар кун. То рӯзи мурда натакун. Ин қоидашами. Просто омӯз, хатоита такрор накун, бас сар кун. Ман гарантия медиҳам ки ягон бизнес агар ки омӯзед правилно, устоз дошта бошеду, таҷриба дошта бошед, банкрот намешавад.